ассалому алайкум муҳтарам ҳаводорои канал. Баъри шумо якто гови дуюм зоиш баъд аз 15 рӯз иншоаллоҳ таваллуд мекунад. нархаш 11700 сомонӣ аст. бо савдо мешавад ва тамоми минтақаҳои кишвари азизамон доставка инчунин дорад. Метавонанд дӯстоне ки харидор ҳастанд дар куҷое ки набошанд дар ин минтақаи азизамон соҳиби ин гов доставка мекардааст ва дар саломатиаш кафолат дода истодааст ки солим ҳаст гуфта. баъд аз 15 рӯз таваллуд мекунад иншоаллоҳ. ягон вақт нағма нуғумоташ нест. гови хуб чорни пёстр мегӯд ин навъи говҳоро. айбаш нест гуфта истодааст соҳибаш. метавонед занг занеду харидорӣ кунед. илтимос дар ҳамин навор комментария накунед. харидор бошед дар ватсап занг занед. боқӣ сарбаланду хонобод бошед.